مستی خمارم باشی دسته گل در کنارم باشی گل گل مستی خمارم باشی دسته گل در کنارم باشی من که از سوزی جگر می نالم شام تا وقتی سر می نالم بر گلغم چد ایتر می نالم آرزو دارم که یارم باشی گل گل مستی خمارم باشی دسته گل در کنارم باشی شگردم یاره تربوزی غلان واره یک شگردم یاره ماهی توقانه یاره گردن شگردم یاره زبی موهای واره گردن یاره نیستی دنبکی ماره قدک شگردم یاره دیل ارزانه ماره کوشا شگردم یاره کبی خیره ماره саломат бошед. Бори дигар салом устод. Бовар кунед вақте ман поём фаромадам, дар он тараф ҳамин тарафи дарвозаи профит кам ҳаракат дошт. И овоз то арш рафт. Бисёр оли, ташаккур. Ман фикр кардам ки шумо як худатон танҳо, лекин инҷа бо аҳли эҷод, устоди ҷамоҳири шӯравӣ, дорандаи ордени шараф, корманди шоистаи Тоҷикистон, мураббӣ оид ба гӯштини самбо, инҷо боз суруд, мусиқӣ, ин чӣ хел фаҳми нака устодӣ? бале акун ташаккур. мо дар вақтҳои холӣ ин ҳамин ба ғайр аз варзиш шуғли дӯстдоштаи мо дар ҷавонӣ ҳамин санъаткорӣ ҳам буд. дар вақти мактаби миёна мехондем, баъд қатъи бачаҳо кам машқ мекардем, баъзан ҳофизӣ мекардем. ҳозирам дар ҳамин синни солам дар вақтҳои бекорӣ ин бародаро ино ҳамаш санъаткоран. ин фарзанди ҳофизи мардумии наишор суфиев, мана инҷа тамшо устоди варзиши Иттиҳоди шӯравӣ, мана ҳукуматшоам хел ҳам устоди варзиш аст, ҳам ҳофизӣ хуб метавонад. сидқиҷон тозаев ҳам яке аз санъаткорони беҳтарин хуб. мана ин бародари азизи мо шашабой, инам ҳам ҳофизу ҳам варзишгар. умуман инҷа ҳам варзишгарон ҳам ҳофиз ҳунар барои як мардак 40 ҳунар кам аст. мо ҳамин 40 ним шақалам 20 иншоалло ага так кунем меёбем. барои ҳамин дар вақти холӣ ҳам хеле камкам суҳбату баъзан хеле мекунем, хурсандӣ мекунем. дар ҷаҳони муосир варзишгароне ки боз дигар малакаву маҳорат доранд, истеъдод доранд, ангушуморанд. бахусус дар Тоҷикистон дигар имрӯз устоди мо ана ҳамон ҳунари
мусиқии суруду санъате ки доранд имрӯз аз паси парда буд, шояд имрӯз баъри мухлисон пешкаш мегардад, нишон додан бисёр ғайриоддӣ аст. Имрӯз бо иҷозати шумо ан ҳамин устоди ҳунара имрӯз дар толори варзиши қавитан каме ҳам бошад ҷавониашонро ба ёд меорем. Аз усули гӯштини самбо читар ки мебинем хоҷазода берӯз, Сомон Маҳмадбеков, ино ҳама шогирдони устод ҳастанд. ҳама шогирди устод ҳастанд, аз мактаби устод гузаштаи ҳастанд. имрӯз 4 зина дорем, 4 таъмини дорем. ман фикр мекунам ки акн мо ози ҷавон ҳастем, дар назди устод пояи мо устуворам нест, чунки пояи мо аз устод аст. аз ҳамин хотир устодҷон бо хоҳиши рафиқон, дӯстон, аҳли эҷод оҳиста ози либосҳои худро мепӯшеду дар толори варзиши профит, ин профит толори барҳаво аст, бисёр толори замонавӣ аст. инҷо имкониятҳоро пешаз мекунем. Саломат бошед. Марамат. муҳаммадшариф сулаймонов, мураббии шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, устоди варзиши ҷамҳурии иттиҳоди шӯравӣ оид ба гӯштини самбо 1 январи соли 1953 дар деҳаи рованди ноҳияи Ванҷ ба дунё омадааст. Соли 1970 ба донишгоҳи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон дохил шуда, онро соли 1974 хатм намудааст. инчунин солҳои 1985-1989 дар донишгоҳи иқтисодии тоҷикистон таҳсил намудааст. солҳои 1984-1985 дар донишгоҳи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба ҳайси муаллим фаъолият намудааст. аз соли 1985 то соли 2000 ба ҳайси мураббӣ ва сармураббии ҷавонони тоҷикистон оид ба гӯштини самбо кор кардааст. Мавсуф аз соли 2000 то соли 2017 сармураббии дастаи якачини самбои миллӣ ба шумор меравад. муҳаммадшариф сулаймонов дорандаи ордени шараф дараҷаи 2, корманди шоистаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон, аълочии фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, довари дараҷаи байналмилалӣ сифати олӣ мебошад. инчунин ба ифтихорнома аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон сазовор дониста шудааст. оиладор, соҳиби 10 фарзанд. салом бинандагони азиз, ин барномаи варзиши қавитан аст. шоу барномаи сабқати санҷишии устувории бадани чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ. мо дар толори варзиши профит воқеъ дар бинои Алфемо қарор дорем. ин навбат дар барномаи варзиши қавитан дорандаи ордени шараф, устоди ҷамоҳири шӯравӣ, корманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон оид ба гӯштини самбо, устоди гиромиқадр Муҳаммадшариф Сулаймонӣ қарор доранд. тамошо бинем азизи ҷодовар мешавем ки устод 4 карат қаҳрамони ҷаҳон байни устодони ин соҳа, яъне гӯштини самбо дар давлати Юнон, Фаронса, ҷумҳурии Ӯзбекистон ва дигар давлатҳо арзанда ва сазовор шудаанд. аз ҳамин хотир дар барномаи варзиши қавитан имрӯз сабқати устодро мебинем ва суханҳо ва лаҳзаҳои ҷолибро ба шумо пешкаш мегардонем. устоди азиз, каме ҳам бошад, ман медонам шумо ҳам шух ҳастед, ҳам дидед аллакай дар боло ҳам сарояндаи хуб, навозиши хуб доред, бо доира, бо рубоб. мо аллакай дидем, шунидем усули дӯстмедоштагии худро. устод усул дар ҳаракатҳои техникӣ агар дар гӯштин бигӯем, ман бисёри вақт аз ҳаракати техникӣ қатъӣ паҳлавон аммо ҳарифамо меғалтондам. як шата аз поз задану манам хел патсескоҳо мезадем. баъд аз инҷа як ҳаракати дигар бедро мегӯям, сари сеюҷӣ ина мекардем. баъд аз инҷа ай мобайни пои хел патхват мегӯян, ай по қатъиям хел мезадем. ҳамин ҳаракатҳои дӯстдоштаи мо буданд. ва баъд дар заминам оқадар баъд кор намегирем. мо ҳам гӯштини самбо, ҳам гӯштини ҷудо, ҳам гӯштини миллӣ, ҳамаша дар давраи соҳиби иқтисоди шӯравӣ гӯштӣ мегирифтем. дигар давлатҳо қариб тамоми ними дунёро гаштем. қариб 50 сол дар анами сам фаъолият доред. шумо маро оз 20 сола бача бурид, усулора сола бурид. як амон намегӯям ки варзишгаро ҳамин саршон бисёршон задагиай. ин асосан боксёро да хубтарай. мо ҳам ҳар рӯз 100, 500 то 1000 маротиба партофт мекардем дар замин. бояд сари ҳамлубои варзишгар вайрон шавад, кафидагӣ бошад. лекин шукри худованд ки мо ҳам соғ саломат тинҷ бозам худмона ҳис нағз мекунем. мана синни солам ба як ҷое расида бошад, бо дил не ки ҷавон аст. дил ҷавон
баъзе мана қуввозмоёи палавонҳоро мебинем ки дар майдонҳо вай мегӯянд дил мегӯяд ки ман ҳамина мезанам лекин дар пому ҷун нест мега амуро мезанам лекин ба фикрам чунон сахт мезанам моро ки чунки ҷавонӣ аст ин синни сол ки рафт ҳамаи дасту пои инсон суст мешавад мушакҳо об мешавад пешакӣ узр мепурсам камкам қисати кунҷковӣ дорам устод қариб 50 сол аст боз такрор мекунем ки дар ин сурат як савол барои чӣ масалан гӯшҳои шумо масалан мисли гӯштингиро вай нест шикастагӣ ягон шумо ҳамон қомат расоб қомат рост зебо чеҳра мӯи сар ҷобаҷӯ сабаб чӣ аст бисёри паҳлавонон сарошу кал мешавад кал шуданаш ин маъне аст ки ҳамин бисёр дар гирем гардана качат менан кал мешавад ва баъд гӯштини волни классико румию мана гӯштини озод ва ё бисёр белибос гӯштин ки мегиранд гӯшҳошу мешкананд ҳамин гӯши чапам шикастад баъд духтуро хунша гирифтанд ва вақтш қатъи хунша ки гирӣ хел дағал намебиёяд гӯш пас шумо аз лиҳози ҳирфаӣ варзишгар ҳирфаӣ дуруст кардеду захм гирифтед имрӯз бачаҳои мо озира мемонанду ҳам хел як воима я одами намедонистагӣ варзиш баъд мега ин гӯшиш ягон касали рагпака чия вай намефаҳмад ки гӯштинги одами оддӣ якҷо мефаҳмад гӯши ин якҷо шикастад лекин варзишгар боша якбора мефаҳмад ки паҳлавон аст дар замин кор кардааст гӯшҳо шикастанд ташаккури зиёд устоди азиз акнун суҳбатҳои мо дар ҷараён боз оғоз мегарданд давом доранд ҳозир мо пеш аз оне ки тамринҳои барномаи варзиши қавитанро шурӯъ кунем амрои шумо каме баданро гарм мекунем суҳбат мекунем баъдан мегузарем ба тамрин марамат ин таҷҳизотҳо акун толори он вақт шумо вақте тамрин мекардед фикр мекунам дигар вазъ буд мана ин ҳамин ҳаракатҳо ман дар аввалин бор ҳамин ҳаракати роҳ гаштан ҳамин вая дар аэропорти германия ман дар аэропорти германия рафтем авҷо баъд паридем дигар давлат рафтем даруни аэропорт шуда ҳамин хел мешини мебаратан ҳамин қадам акун душанбеи мо имрӯз бисёр пешрафта аст ин завои барҳаву толороҳ солҳои давраҳои пеш давраи иттиҳоди шӯравӣ ки имрӯз ин таҷҳизотҳо бибине ки дар давраи соҳибистиқлолии давлат чӣ хел пешравиҳо навигари аку худатона ҳамин давр ҷавон тасаввур кунед тасаввур кунед ки 20 сола ҳастед ҳаминҷо ҳамин дар душанбе мехоҳем ки ҷавонӣ дар ҳамин солҳои 90 таваллуд мешинем мана имрӯз вай ки афсӯс ки мегӯям давраи ҷавонӣ бигузашт 60 фасли баҳори зиндагонӣ бигузашт ёрон ҳама ба қадри ҷавонӣ бирасед ҷавонии мо ба паҳлавонӣ бигузашт ин мисроҳои ҳамон навиштаи худатон китобчаи рӯбоё дорем барои ҳамин афсӯсам хӯре ки ҳаёти зиндагонӣ қафо намегардад мусиқӣ мешавад ки такрор шавад дигар бисёр корҳоро такрор кардан мумкин лекин умр намешавад киштии дар об истода ҳазрати ҳофиз мегӯяд валекин гумон меини истодагӣ вале умр намеистад умр меравад тир бар ин ҳаракат мекунад хабар намеёбӣ хуб тамошобинои азиз бори дигар ёдовар мешавем ки хоҷазода беҳрӯз сомон маҳмадбеков акмалиддин хушқадам ва нафароне ки имрӯз зафар олимшоев бисёр бачаҳои мунаввар паҳлавононе ки чемпионҳои осиёву ҷоизадорони ҷаҳон ҳастанд бисёранд як 20 кас шогирдони ман шогирдони устод гиромиқадр ҳастанд ҳамон нафароне ки мо қайд кардем аз ҳамин хотир устод имрӯз дар барномаи мо одатан мо аз фаъолияти устод бохабар мешавем ва кӯшиш мекунем ки каме ҳам бошад аз фаъолияти шогирдонаш низ бохабар бошем бинагони азиз акнун тамрини аввали барномаи варзиши қавитанро мо шурӯъ мекунем шабакаи моро тарк накунед бо мо бошед ҳамин таҷҳизоти шумо мебинед ҳозир тамрини аввали барномаро мо дар ҳаминҷо шурӯъ мекунем месанҷем мебинем ман ба тану туш бовар дорам ки як 500 600 кило ман абдулабиҷон ман ҳозир либосамро кашам ки фаҳмидам ки мана хела инҷа ғам метие барои ҳамин либосамро тиёр кунам ки ҳамон рекорди
актёро мана артисто розанин бадна як варзишгари нимҷунака оварди сёмка карди. ман фикр мекунам ҳадди ниҳоӣ то 12 маротиба аст. ҳозир кор мекунед ин сабук аст баъд то 300 то 400 кило Майлаш, оҳанҳо ҳамаашо оварда мемонад. бале ҳамаи оҳаноро биёрмон чанде ки ҳастанд мебарзанем. шуд меравем. рафтем. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 да ака истед ин сабук аст. Майлаш ягон як 40-50 килоига иловаш кунед. як савол дигар дорам. то ҷое ки ман медонам шумо дар даврони иттиҳоди шӯравӣ дӯст ва рафиқи Саимуни Раҳимов будед. якҷоя мехондем. якҷо мехондем. 4 сол. якҷо. аз ҳамун лаҳзао каме равшанӣ меандохтед? бале қатъи раҳматиякаи Саимуни агарчи вай аз мо 5-6 сол калон буд, вай аз институти чӣ омад, баъд армия хизмат кара буду, институти Кӯлоб омад, баъд якҷоя институти тарбияи иҷтимоӣ Далучоб хондем. бисёр одами аҷоиб буд, бисёр ба меҳрумҳабат. мо эҳтироми якдигар сахт доштем. ҳамин қадар маъракаҳои калон дарафтем, ҳамин қадар вайам паҳлавони зур, вай 100 кило буд, ман 90. лекин ҳамин қадар даъватҳо кардану маъракаҳода ки ба якдигар гирем мо нагирифтем. дар тамринҳо ҳар рӯз қатъи машқ мекардему. ҳамин қадар мардум мухлисода фарқиш нест. ту чӣ бигирӣ, мехоҳанд ки бигирам. чанд боро ҳамин хел эҳтироми нисбат ба ман бисёр ҳамин бародар бар ин мо ҳам дар як ҷо мешитем, як ҷода метонем, мусобиқаҳо мерафтем. давлатҳои хориҷӣ мана мисол давлатҳои соҳиби иттиҳоди шӯравӣ ҳозир давлати хориҷӣ шуданд. пештар 15 бародар республика буданд, аммо иттиҳоди шӯравӣ дар тамоми ҳамин шаҳрҳои иттиҳоди шӯравӣ мерафтем, мегаштем якҷоя зборҳо, машқҳо, спартакиадаи халқҳои иттиҳоди шӯравӣ. мо акнун шумо ва Саимуни Раҳимовро як медонем. мо метавонем имрӯз гӯем ки Берӯзи Хоҷазода ва Сомон Маҳмадбеков бале рақиби арзанда ки ба якдигар масалан бале бай доранд. Метавонем амиро ҳисоб кунем. ваё дар як вазн гӯштӣ мегиранд. Хоҷазода ва Беҳрӯз дар як вазн. аммо олимпиадада бояд кадимаш холи бисёртар гирифт. ин Беҳрӯз ки холи бисёртар ба фикрам гирифт, вай Маҳмадбеков вай рафт буромад кард. ва Маҳмадбеков манам ҳамин наздикӣ омада буд. дар числаи 10 рӯзи варзишгарон буд. якҷоя будем дар ҳамон маҷлис. ӯ поёни лучоб аз толорҳои нав сохтан. ман якумин бор рафтам дидам дар давраи иттиҳоди шӯравӣ дар ягон давлат ҳамин хел набуд. ин дуруни вай толор рай бибин аҷоибот. ман ягон бор ҳама рафтан даҳоношу кушода монд. баъд чақчақ кардем. Маҳмадбеков омода буд дар ҳамон маҷлис. баъд хеле чақчақ кардем, гуфтем ки мана Сомонҷон ту биё камтар консултатсия ҷиҳатҳои ҳаракатҳои техникӣ тамам бинем, қувват камтар сустар, ҳаракати дар термини гӯштин скоростного сила мегӯянд. иҷроиш техникӣ дар қуввати баланд, дар суръати баланд, бо қуввати баланд. ҳаминҳо камбудианд. агар берӯз мерафт чӣ мешуд? аку инҷа мегӯм ки берӯз як чизош ҳаракатҳои зиёдтист, чунки скорости баландтар дорад. берӯз скоростиш баландтар аст, валекин ин иҷоза додани рафтани олимпиада аймо вобастагӣ надорад. вай хартаи олимпӣ касе ки очкои зиёдтар мегирад аммо меравад. лекин агар ки қувватша камтар физически мегӯян, агар зиёд кунад Маҳмадбеков, баъд ҳиссиёти хуб дорад. қуввату скорост. иловаш кун як 40-50 килои дигар. 40-50 кам аст устоди. як 100 килош кун. не дар болои ино 50 гамонӣ мешавад. 150 шуд ҳозир устод 150 ҳая месанҷем. ҳозир кани бардоред. 50 килои гам мана чӣ хел аст? хеле аксоз ая. чанд та бардор мешавад? 10-12 та ман 100 та мезанем. майлаш кани рафтем мана 10 та кифоя аст устод. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
устод. Басай. Охи ин сабук аст. Ҳаби 100 кило дига устод, нами вазни калон. Бумуш 100 килогар. Бинем устод, нами. Дар ҷавонимон як ба як дусму 60 кило 70. Ами 60 килоро 85 бор бардоштум. Бардидис байн муаллимои донишгоҳо мусобиқа буд. Дуюм ҷо бад гирифтем дар байни муаллимо, чунки штангисто буданд. Штангисто як аст 90 бор бардошт. 60 килоро ҳами хел. Инҷо устод қариб 100 кило. Хай 100 кило як 3-4 бор бардорем чанд бор? Ман бардорам 10 бор. Сар кунем. Меравем устод. 1 2 асан 3 4 5 6 устод 7 100 кило 8 устод 9 10 ҳай мускуло ба исто мушако ҳама бар омаданд. Метавонад истодо иста аз ҷӯй. Асан. Акнун тамрини аввали мо ба анҷом мерасад. Бале. Тамошобини азиз, тамрини дуюм моро дар пеш интизор аст. Моро ҳамроҳ бошед. Лаҳзаҳои ҷолиб, хотирмон моро интизор аст. ин тамрини дуюм устод бо шӯхиҳои шумо камтар ҷаззоб мешавад. Акнун шумо камтар ин тамрине ки ҳозир ҳаст, ман фикр мекардам дар паш, дар кӯҳҳо, дар шумо тамрин ино ҳеч ино ҳичи нестанд. Оха сангое ки мо бардоштем дар вақтиш икако ҳичи нестанд. ёне? Ҳама хел меқапед устод. Худатон ба фикрам як початона пеш мемонеду, қафасатонро пеш карда. Як пои ростатонро ба самти пеш мегузоред. Бале. Баъд амин қафаси сина ҳаракат мекунад, иҷро мешавад. Ба поён ё иҷа? Самти пеш. Инҷаи хел? Бале, оринҷо даст рост мешавад. Сар кардем. Меравем устод. Рафтем. 10-12 маротиба. Майлаш. Меравем. Рафтем устод. 1 бале. 2 3 мешавад. 4 5 6 7 асан. Ба фикрам иловаш кини хубтар ай қассабикак. Шуд устод. Ҳозир 50-100 кило. камтарак. Хаям як ба фикрам 95 кило ба фикрам барои шумо бас аст. Ҳозир анакун устод ба фикрам камтарак вазнинтар шуд. Хай сар кардем. Кани бо ҳамин ҳаракат. камтар устод 2 не соз. Ҳозир камтарак вазнашро ҳис мекунем. қадар нев. 5 6 7 8 9 10. бо иловаш менем. ҳоли 200 кило дига илова мекунем устод. аз боло вақти барнома оғоз шуд, шумо ҳамроҳи рафиқон, дӯстон, аҳли эҷод як суруди хуб замзама кардем. Суруди тӯёна. Тӯёна. Бале. Мисол вақти шоҳ биромадану арӯс овардану гулбибро аз хонаи чашмоишон шоҳ озода қабои чашмони шоҳ мастона, чашмони Абдураҳим мастона. анамун чашмони масту устод ҷаззобият як чор мисра агар замзама мекардед зинда барои мухлисон бисёр хуб мешуд. шодам ки дилам зи ғусса озод шудаст, ин давлати тоҷикон хушобод шудаст. صد شکر خدا که وحدت آمد به وطن، سرجم همه مردم و دل شاد شده است. اینجا باید استاد دولتمند خلق رو نیز دعوت میکرده. تماشا کنید یادآور میشویم که استاد محمد شریف سلیمانی яке аз нафарҳои шахсиятоне ҳастанд ки имрӯз дар ҷӯдаи варзиш саҳми устувор гузоштанд, корманди шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон ҳастанд, устоди варзиши ҷамҳурии иттиҳоди шӯравӣ ҳастанд, дорандаи ордени шараф ҳастанд. аз ҳамин хотир боз
тавъами санъат ва варзишро аз бале ай ҳамаи вазоратҳои яктаҳии мукофот дорем аз вазорати маориф алочи маорифи халқу аз вазорати мудофиа шогирди мо ки чемпиони ҷаҳон шуд хушқадам хисрауф як медали забардасти дигар ҳамон вазорати мудофиа задан бо чӣ дорад наида шодаднома хашид аз дасти вазири вай аз вазорати умури дохила ҳамами хеле мукофотҳо умуман ин қадар грамотаву қадар мукофотӣ аз шукри худованд ки ба фикрам 2 сумка мешаванд 40-50 медали тиллои давраи ҷавонӣ вай мураббигӣ ҳисобу ҷугумай кӯтоҳӣ гап тамошобини азиз ҳозир дуюм давр як маротибаи дигар устод қувватсанҷӣ мекунанд як маротиба месанҷем каме вазнро боз зиёдтар мекунем ба фикрам 100 кило иҷро кардан 200 кило иҷро кардан 300 мондагӣ аст ҳозир ворид мекунем зам мекунем вазнро аво таъриф нарам пага як каса дар майдон талаб кунем хез гӯштигир ба он таърифҳоиту бизанам ки маза кунам чӣ мезанад устодози ман ҷавон назди шумо даистодам ҳамин ҳаллука қапидед бидро гуфтед мо дар давраи ҷавонӣ мо фақат ба палавонҳои вазми гӯшти гирифтем 150 кило 100 то 170 кило ҳам буданд палавонҳои ӯзбекистон урал мегирифтанд ҷабору ба ҳамно шапошап мекардем аку ин оҳанако ҳамин 100 кило ҳичи нест барои мо пиршдем агане 200 кило ҳичи нест як лаҳза хай ина 305 килои дигар бале месанҷем қувам бинем зум мерасад чанд бор як 5-6 10 бор 20 бор кани мебинем сар кунем мерем як хеле вазмиш дорад ду асан устод се мухлисон зиёд мешаванд устод 4 5 6 7 устод чилахон холов ба фикрам ин ҳараката бинанд оянда якҷо иҷро мекунанд чилахон ба тор ҳофизӣ карагай хеле ваям неки бузбалай ба фикрам мебардора хела ваям қаду баси анун бояд варзиша напартоя ҳозира майдонда броя чилахон ба фикрам байни ҳофиза ин бачая зафар нозим ага назанаш ӯ дигароша ба фикрам мезанад чунон дора бузбалай вай ҷовидон нозим ҷовидон дигар ин ҳофизӣ бузбала надоранд дигар шуд ба фикрам устод 26 21 оли 6 устод 7 хай ҳисоб кун ман дар чақчақ фуромӯш кардам 20 устод анам 28 мекашем басай 20 талака шуд 20 гуфтем 40 таҷро кардем 41 22 шавам кашидем бор хвалишо ғулом айдарзода дар ҳайрат мо хоб тамошобинон азиз акнун мо тамрини охирони барномаи варзиши қавитанро якҷо ҳамроҳи устод иҷро мекунем масалан ҳозир мо метавонем барои пресс ё масалан ишкам иҷро кунем пойҳоро шумо майлаш шумо ҳозир дар ҳамаи мон ҳаракатҳое кардем фармони шумо бояд иҷро кардем чӣ қадаре тонисти машқ кардем ҳам қувватмо чӣ қадар бадан гарм шуд ҳозир ман ҳамин ҳаракатҳои барои пресси шкам ҳаракатҳои мушакҳои миён пазмонои шкам ёро ҳаракатҳо ман ҳозир як дуташа пешниҳод мекунам агар маъқултон шавад ва ин барои бинандагони азиз аст ки чунки барои одамои калонсол ҳамон ҳаракатҳои осон яъне упражнениҳои сабука истифода бурдан дар кор барои одамое ки шикамби ғавз доранд мо бар ин хеле шикам доранд ҳамин упражнени мана ҳамин почака бардошта ё ин ки зонуро нишон диҳем мисол метавонем ки дастҳоро пушти сар монда дастҳоро пушти сар монда метавонем як зонуро бардорем монем ино сабукшанд бо инша бо вайша бо метавонем ҳардуша зонуро қад карда биёрем ин ҳаракатҳо барои шикам чап рост боло поён боло баъд бисёр почакоро кушод мезем хам мешавем ин пода мо баинда мерем бо ин по ҳамин ҳаракатҳоем ки ино барои инсонҳои калонсол мардуми калонсоле ки давидан мушкиле вода дар ҷод бишин упражнениҳоро иҷро кун ҳаракатҳои дасту тов хирдани миён и тарафу у тарафу гардану ҳамин ҳаракатҳо
осуна инсоне аст ки пош дар мекунад вай давида наметунад дар ҳамин ҷош ҳам ҳаракат кунад барои саломатиш хуб аст бе дору бе пул аптек намехариш ана кун устод барои медонед чӣ ёдам ба омад нафароне ҳастанд ки шумо дар ин син сол ҳозир қомати рост доред ҳаракат мекунед мушакилозод одамое ҳастанд ки дар хобанд беморанд надоранд ҳамин имкониятҳо устод барои ҳамин ман мегӯм ку якта профессор бубноус ки дар москва поликлиник карда доктор вай аввали карда буд ҳамаи бадану шикаста буд ба ҳамин машқ баъд ҳамаи устухонаша ҷобаҷо кард духтуро қабулш накарданд ҳозир поликлиника дорад доктори ҳамин пазвоночи ки миёну шикастабанда ҳозир ба ҳамин ҳаракатҳои вай меина ҷавонон намедонад вай мо калон аст 70 чанд солаи тай 80 40-50 бора ҷиманӣ мекунад ҳамита ба шикам шита вай мекунад ин барои мана мисол барои инсонҳои калонсол ба зону истода вазн дар инҷа аз ҳамин ҷа ҳамихелия ҷима мекунанд осон аст мисол баъд ҳаст ки бо пештар меравад боз вазнитар мешавад баъд ҳаст ки ноли почкот қатъӣ меси ҳамихела ҷимани кардан мегири 1 2 3 4 5 рафтан мегири ин барои калонсоло барои ҷавоноан анакун мо чӣ кор мекунем ҳанамин қадар тавсия ҷамъ шуд тамошобини азиз тамрини охири барномаи чӣ қавитан бо суръат яктоашро ҳамроҳи ман устод акнун санҷиши шумо якташ пресс якташ аҷманӣ аҷиб 15 сол дастаи мунтахаби гӯштини самбои миллиро роҳбарӣ кардан устод аҳсан ҳами қайғамен ки имрӯз дода дар 15 соли қирнаглузка наёфтем ҳамаи оҳани изала бардоштем пушти сар кардем арҷуманӣ мекунем устод ва фикр мекунам бас ана хеле шарпар шудистем дар ҷамъбастии хотимавии барнома яъне тамрини охиронро мо ҳамроҳи шумо иҷро кардем як сабқати бисёр хуб шуд новобаста ба ин син соле ки шумо доред аллакай давраи ҷавониро ба ёд овардед мисли ҷавони 20 сола ҳамон маҳоратро пешкаш кардед ташаккури зиёд дар тӯли 30 соли истиқлолият варзишгарони мо аллакай ба натиҷаҳои назаррас муяссар мушарраф гардиданд аз ҳамин хотир дар олимпиадаи токио 2020 ки иштирок кардан ман фикр мекунам барои мо ва барои ҳамаи нафарон варзишгарон як таҷрибаи хуб шуд ба фикри шумо боз барои мукаммал гардонидан боз барои натиҷаҳои хубро ба даст овардан дар олимпиадаи баъдӣ чӣ корроҳоро бояд кард машқҳои дастаҷамиро бисёр кардан дар кор факторҳои омилҳои асосии варзишгара барои ҷои аввал шуданаш дар ҷаҳону дар олимпӣ амин аст ки яъне режими тамрин режими хӯрок мана назорати духтур яъне хӯрокҳои ғизонок ва баромад кардан дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бисёртар дар ҳар сол ва ин ки хай режими машқа гуфтам баъд талаботи мураббию дастгирии варзишгара дастгирӣ кардан дар кор ҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ аз хӯроку аз пӯшоку давлатҳои пешрафтаи дунё варзишгар 4 соли цикли олимпӣ хонаша намебинад дастаи мунтахаби то ҳатто русам ҳами хел аст барои як варзишгара тайёр кардан дар давлатҳои хориҷӣ ба дараҷаи олимпӣ бурдан $1 млн расход мекунад миллион аз давраи ҷавонишу наврашишу тӯли 10 соли машқу мусобиқаҳош ин ҳазорон долларҳо расход мешавад боварӣ комил аст ки дар солҳои наздик мо ҳам нав ҷавони 30 солаем 30 сола иншоалло мешавад олимпиадаҳои оянда ҳам маҳмадбекову чандин маҳмадбековҳоу чандин хисравовҳоу чандин хоҷазодаҳоига аз нав мебироянд пеш аз оне ки барномаро мо ба анҷом расонем боз як хотироти дигар як лаҳзаи ҷолиби дигар китобе ки дар дасти ман мебинед ин китоби худи муҳаммадшарифи сулаймон чаҳорпораи дил устод рубоёт ҳатто худашон эҷод мекунанд менависанд ин рубоёти устод аст шеъре ки дар боло дар оғози барнома хондан рубоёти устод буданд ва имкон бошад агар устод аз анами рубоётиёту эҷодиёти худатон 4 мисра ё 6 мисраи дигар замзама кунед баъдан бале мо дар вохире ки бо раҳбари давлати соли 2010 агар ба ёдтон бошад дар вохирӣ ман сухан кардам ба президенти муҳтарам мардум мехостанд ки қарсак заданд ки бас сухани бисёр ман дар тақдири ман сухан охирон буд қариб пеш аз охирон
همه خسته شده بودن. اونجا وزیرها هم بودن، سروزیرم و رئیسای مجلس عالی و محمد سعید ولیلوف و رهبر دولت. بعد ما گفتم اگه توپگر قرصک زنید من تا شعر برای پرزیدنت نخوانم بس نمیکنم. بعد خنده‌شو گرفت. من گفتم ورزشگر، یگان ورزشگر شاعر کمه، اصلا ایجادکار کم. من گفتم دو سه شب خواب نکردم شعر نوشتم. 20 قرصکم بعد با قرصک. بعد وقتی که من همین شعر خواندم که تو اختر نورافگن این دور زمانی، تو حامی صلح وطن کهنه جوانی، با جهدی تو شد دوست برادر به برادر، تاجیک زینو یافت به سر تاج کیهانی. با ضرب سلاح نیو به لطف و کرم نیک، بر خلق بر ملکی به شور آمده آوردی امانی. اینا به پرزیدنت گفتم سرجم نمودی همه تاجیکی پریشان، خود پشت و پناه شدی و رستم ثانی. خود پشت و پناه شدی و رستم ثانی. آبادی ما گشت دست تو میسر، آبادی ما گشت دست تو میسر، ما رو به دیگر نیست نیاز و نگرانی. با مهر دلت روی جهان فتح نمودی، خوشنام و زبردست شدی مرد جهانی. گوید سخن از صدق شریف ابن سلیمان، گوید سخن از صدق شریف ابن سلیمان، زیرا که تو خود لایق این گونه بیانی. استاد عزیز بار دیگر سپاس از شما که تکلیف ما رو پذیرفتید و در برنامه ورزشی قویتن در همین تالار برهوا که پروفیت نام دارد شرکت ورزیدید و از طرف ما از طرف مرکزهای سودای ور یک توفه نوچیزی که هست تا شما اقدام میکنیم استاد. سلامت باشید. تشکر. سلامت باشید. این در شبکه شما تمام خشای زندگی رو پروردگار برای این شبکه پیشروی های دولت جمهوری و مردم سربلند و پیروز و موفق باشید. سلامت باشید. تمانیاتی استاد رو علاقه شما شنیدید. با شما تنها سلامتی، سعادتمندی، همیشه ترغیب طرز حیاتی سالم باشید، ورزش رو ترک نکنید.